Ассаламу алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Бародаро, имрӯз кадумед интересни ҳастак чӣ хел генератори камаза ҳуй мекунӣ. Иншоалло ҳозир нишон медиҳам. боварӣ дорум ки ҳама дуҷа сарфароша мерен, ягон ҷои қиниам надора. Бо як бор дига иншоалло ба хоси Аллоҳ нишон медиҳам ки чӣ кор кунам дар кор. Якам бародаро инаи болти ҳабдара камтар ҳуйш мекунӣ, пашти ҳуй мекунӣ иша. Инаи дигаришам ҳуй мекунӣ ҳабда. Инаи 13 аз нишонта. Бародаро ина 13. Ира ҳуй мекунӣ. Вақте ки ҳуйш кай ами генератора полни, баъди проводоша осона ҳуй кардан. Просто дар иҷа дастат надароя ки ҳамаша ҳуй кунӣ. Барои ами генератора ҳуй мекунӣ, як тарафаш мекунӣ ва ақибша мегардонӣ, ҳуй карданаш мегирӣ. Ини сахт кардан ягон ҷои қиниам надора, ҳамаша ҳамихел сахт мекунӣ. Ва баъд бародаро бисёр ҷора аҳамият додагӣ ҳастам. Вақте ки ами римед вақте мемонанаш, риметаш штикай, намедонай куҷо чӣ кор кунанд ки риметаш танг биёд, баъд маҳкамаш кунанд. Мисол бародаро монтировка мегирӣ, ҳами тарафша нигоҳ кунед. Уно дар ами росташ мемонӣ ва сини пешаш тела мекунӣ ва як дасти дигат ин болти ҳабдара маҳкам мекунӣ. Тамом. Ҳамира ҳозир бародарон дар 5 минут худам сахт кардам. Ягон ҷои қиниш нестак. Тамом.